дар боғи курӯши кабири шаҳри Душанбе даври ниҳоии фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор гардид. Ин чорабинӣ ки аллакай соли 8-ум пайҳам дар Тоҷикистон доир мешавад, ба яке аз анъанаҳои зебои фасли баҳор табдил ёфтааст. Ҳамасола бо фарорасии баҳор саросари кишвару манзараҳои дилфиреби гули лола фаро мегирад. Дар ин айём Тоҷикистон ба сарзамини гулзор мубаддал гардида, дашту даманҳои лолапӯш таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонони дохилию хориҷиро ҷалб мекунанд. Тавре мушоҳида мешавад, меҳмонон аз тамошои ин манзараҳои нотакрор илҳом гирифта, ба аксбардорӣ ва наворгирӣ мепардозанд. Бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани фестивал, имсол дар пойтахт дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе 3 млн 999 630 дона гули лола шинода шуда буд. Дар мавсим кӯчаву хиёбонҳо, боғу гулгаштҳои шаҳр бо лолаҳои рангоранг оро ёфта, фазои зебову дилнишинро фароҳам оварданд. Дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷоизаспории фестивал баргузор шуд. Зимни чорабинӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода таъкид намуд, ки фестивали мазкур тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ баргузор гардида, ҳадафи асосии он вусъат бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ, баланд бардоштани фарҳанги зебоипарастӣ ва маърифати экологӣ дар ҷомеа мебошад. Дар натиҷа шаҳри Душанбе сазовори шоҳҷоиза дониста шуд. ғолибон аз рӯи зинаҳои гуногун бо дипломҳои дараҷаи 1, 2, 3 қадрдонӣ гардида, инчунин фаъолон ва ташаббускорон бо ифтихорнома ва сипосномаи Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда шуданд. Фестивал аз рӯи 10 номинатсия, аз ҷумла гулпарвари беҳтарин, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, деҳаи беҳтарин, маҳаллаи беҳтарин, деҳоти беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, ноҳияи беҳтарин ва вилояти беҳтарин ҷамъбаст гардид. Ҳамзамон таъкид гардид, ки фестивали сайри гули лола ба иҳёи анъанаҳои миллӣ дар самти эҳтиром ба зебоӣ ва муҳити зист, рушди гулпарварӣ ва ҷалби бештари сайёҳон мусоидат намуда, дар пешрафти соҳаи сайёҳӣ дар кишвар нақши муҳим мегузорад.